салом алейкум бародарон ва тамошобинони канали программ тиҷи. хуб бародаро, ман дар ин видео мехоҳам барои шумо чӣ хел взлом задани луббои инстаграма, аккаунти инстаграм барои шумо ёд диҳам. хуб не ки бепул нестаи взлом задан, $11 меистад. махсус сайт ай дар через ҳамин сайт даромада взлом дилхоҳ аккаунт гирифта взлом мекунед. не ки барои код якта код метиҳед, барои код гирифтан $11 ҳатман дар шоти сайт платит кардан дар корай. барои хотири ин медроем ба сайти лубо браузер мекушоем. ҳозир мана поискови сайтршанда instaportal.net менависем. ин сайт махсус сайт барои взлом задани инстаграм. мана инҷа дата дорад. мана хак н аккаунт ша интихоб мекунем. хак аккаунт яъне взлом задани инстаграм гуфтеда, махсус барои инстаграм. дар ин саҳифаш мани коди одноразови код мегӯям. ин кода менависем CFEHP. мана ҳозир дар мани поянаш худаш ёи коднависӣ дорад. кода менависем инҷанда. мана CFEHP. баъди код нависанҷа тугми next дорад. тугми next пахш мекунем. профил URL мегӯяд. дар инҷа ё силкаш копировать карда мемонед, ё ин ки номи ҳамун профила менависед. ман мисол менависам китоби дард. ин сайти худамай. барои мисол ҳамина взлом мезанем китоби дард. тугми next бо пахш мекунем. инҷанда ҳозир информатсияҳои ҳамун сайти мековад меёвад. бинед агар информатсияҳош ба подписчики суратши ном помаш туғри гирад, значит баъд взлом занед. туғри нагирад, ягон сайти дигар номш навистагӣ. ҳоло инҷа мебурад. камтар загрузка мешавад. тоқат мекунем. мана ҳозир хеле дисплей номаша ёфт. юзернейм, фулнейм ҳамаша ёфт. мана даже значокшам ёфт. мебинем дар инстаграм қичи ҳай ё не. мана поискаш метем сатр поискаша софтури мана чӣ хеле дисои дар ҳақиқат ҳамахе сайт ҳай, ҳамахе аккаунт ҳаст. ҳамин аккаунтҳо ҳозир взлом мезанем. мана чӣ хеле дисои инам айна хабея ҳамуна ёд. тугмаи next пахш мекунем. мегзарад ба сейфи хакераш. яъне дар инҷа информатсияҳош загрузка кардшуда. мана ман видео суръаташ камтар тез мекунам, барои хотири камтар загрузкаш бисёра. шумо не ки тоқат карда истед ҳамин чи загрузка карда шавад. бародаро, хай бо дигар сайтҳорам хай бир взлом задани инстаграм. ман ҳозир баёнша наметавонам. ҳаминаш папкокит кардам. шуд неками взлом задан шуд. ҳамин сайт хати метавонед дар ку бошад агар взлом зада гиред. канали моро дастгирӣ кунед. дар зери ҳамин видео лайк монед ва дар комментария ҳамин видео нависед ки кадом чиёро ман барои шумо ёд диҳам ё ин ки чӣ кор кадом видеоро пешниҳод кунам, кадом видеоро дар сайт партом дар кор бошад. агар естишо барои ягонтон дар комментария нависед. ман ҳатман мехонам. видеои дар кор будагитона сабт карда мемонам дар канал.
mana xay qarib shud. Tamom. Loading details guzashт. Mana chqelek display hamma чише ёфт, даже паролашам ёфт. Дар инҷа код дар кора кун. Чиxe код инҷа mana планшета кнопкаи get access коди ай. Дар инҷа кода навистан дар код барои хотир получат кардани код барои кода гирифтан ҳамин кнопкаи get asset кодер пахш кардан дар код. Mana пахш мекунем як саҳифаи дига кушода мешавад. Дар ин саҳифа шумо кода гирифтан метавонед, не ки кода фақат харидан мешавад бо нархи $11. Mana инҷа чиxe гуфтада ина перевод кунед, ҳатман гуфтагия ки $11 пули код. шумо метавонед кредит картҳо харид кунед, ҳамин кода харид ё PayPal бошад ё биткоин бошад. биткоин дам қати харидан мешавад ва дар вақте ки харид кард пулиш пардохти $11 манахе манаи кодек даболе манахе код метиҳад барои мо. ҳамин код копироват карда дар саҳифаи мана инҷа мегузорем. Submit код пахш мекунем. ин аллакай барои мо хай номи аккаунт маълум ай ва я метиҳад кодиша ҳатман медиҳад. хуб хай бародарои азиз, то дарсҳои оянда дастгири канали мо бошед. Подписатсия кунед, лайк фаромӯш накунед.